салом мухлисони азиз, хуш омадед ба канали мо. мавзӯи имрӯза дар бораи канали YouTube меравад. яъне ма шуморо каме маълумот метум ба он шахсоне ки савол менависед ё ки занг мезанед мепурсед ки YouTube чӣ хел пеш бибарем, YouTube канал худаш чияй ва чӣ кор кардан дар кор, соаташ чияй, пин-кодаш чияй, монетизатсияш чияй. Ҳамира қисми якум шай гӯш кунед бо диққат. Каме дароз мешавад, аммо пурра мефаҳмонамтон то аҳди имкона. савол мешавад ки ҳамин канала мо чӣ хел пеш мебарем, ҳичиша намефаҳмем. Он шахсоне ки канала шумо намефаҳмед, ман видеоро барои шумо кайсам ки одамое ки умуман намефаҳмед ки канала чӣ хел пеш бурдан дар кор ва настройкаҳои вай чӣ тарияй, чӣ хел дурустша соз мекунанд, ҳаминоша ман шумо доз мефаҳмонам. каме бо диққат гӯш кунед. аввал нафароне ки мефаҳмену ягон чи айма зиёдтар медонед, аз шумо хоҳиш мекунам ки гапи хабир нанависед. агар ки ягон ҷошта хато карда бошам, бинависед дар комментария, ман дар хатоги ман ислоҳ мекунам. бародаро, YouTube як чие ки вақте ки дар ҳамин YouTube, дар сомонаи YouTube машғул шидӣ, интересоватсия кардӣ, яъне шуғл пайдо кардӣ, ин як чизе ки масалан шоха мерора зиёд шидан мегирад проблемаош. яъне имрӯз як видео кардӣ, мехоҳӣ ки бо пага як видеои дига кунӣ, ҳафтаи дига бо як видеои дига кунӣ. агар шуғл дошта бошӣ, ҳамин хел видеои ту интерес нашидан гирад, ҳамин одам чӣ хел ки қанал дорад, қаналаш мехаре болупар боло мешавад ку ҳамин канали трам ҳамин хел зиёд шидан мегирад, ёру рафиқи дӯсту ҳам хеле чизо пайдо кардан мегирӣ. он нафароне ки канала хутон саздават мекунед, агар ки нафаҳмед, камтар шумода қинай. он нафароне ки канал аймо мехаранд, ина рақамода занг бизанед, ман шумода каналҳои беҳтарина пешниҳод мекунам ва шумо мебинед ва бихоҳем бигиред, нахоҳед кори худтон. баъдан бояд шумо каналда видео, аввал якум канала бояд настройкаи баннер, аватарша туғри кунед. ҳамин канал видша бояд ту хушрӯ кунӣ ки одамода маъқул бошад, ё ки хеледа маъқул бошад. яъне баннер бояд бикунӣ, сурати главнита туғри кунӣ, баннераша хушрӯ кунӣ, ҳамин канали ту хушрӯ шавад, хушрӯ битовад. баъдан видеота монтаж карда мепартоӣ, видеои дизайнеу видеои имена хата бояд монтаж карда видеота хушрӯ мепартоӣ ки мардумда интерес мешавад. вақте мардумда интерес шид, видеоитро тамошо мекунанд, каналитро подписатсия мекунанд, лайк мемонанд, комментарияи хуб менависанд ва дар канали ту соат ҷамъ мешавад. масъалаи соат, канали ту бояд 4000 соат дар корай барои монетизатсияра фақат равон кардан нашта. гиронкунии хеле фақат равон мекунӣ монетизатсияра, яъне заявка роӣ мекунӣ. барои ин қонуни YouTube 4000 соат ва 1000 подписчик. агар канали ту қоидаро риоя карда боша, 1000 подписчик зиёдтар дошта боша, соатҳо дар 4000 зиёд боша, ту метавонӣ заявката роӣ кунӣ ва монетизатсияи каналитро YouTube гирон мекунад, ба шарте ки қоидаро риоя карда бошӣ. қоида риоя карда бошиш маънеш ки видеои дузӣ надошта бошӣ, дар прямои эфир музика наёмада боша, танилич, корча, политикаро обсужденӣ, сигареткашӣ, сагҷанг, хурҷанг, ҳамхел чизоро дар вақти эфирта ё ки видеоша нафарида бошӣ, агар монетизатсия ҳатман гирон мешавад. баъдан вақте ки монетизатсия гирон шид, ту даъво метӣ видео тафридан ки ҳамо канали ту сум кор кунад, $10 зиёд кор кард, будон ки туда писмо мебояд ки пин-кодтро равон кардем. вақте ки пин-кодту омад, пин-кодтро гирифта подтверждат кардан накор. он шахсоне ки подтверждат карда наметонед, рақамҳои мо да занг бизанед, мо худмон подтверждат мекунем пин-кодта. Пин-кодта ки часпондем, навбати налогот мешавад. налогта пур кардем, тамом, бухуб гард. канал отидо тайёр мешавад, яъне канал требовать, заявкаро гирон мекунӣ, монетизатсия гирон мешавад, пин-кода подтверждат мекунӣ, картата мечаспонӣ, налогта пур мекунӣ, ба ҳамин тамом. канали ту тайёр.
канали туда фақат видео мепартои, сумма кор мекунӣ. баъдан каналат ки тайёр шид, диди ки каналат популяре нест, сус меравад, ягон дӯст рафиқ меои бахта, ай блогерои калон суҳбат мекунӣ, муомила мекунӣ ва ҳамон каналтро бай реклама мекунад. Каналта як бор реклама кардӣ, бо каналат камтар популяр мешавад. Видеоат тенҷ боша, хуб бошад, тамом дига ҳамаи подписчики худаш омада мегирад. Ҳамахе ҳунар, чӣ ҳунаре дошта бошӣ, ҳунарта видео мекунӣ, монтаж мекунӣ, хушрӯ карда дар каналат мепартоӣ ва каналату сумкор мекунад. видеои амрӯза фақат дар бораи ҳамиқа буд. қисми дуюмша дар видеоҳои оянда мекунам, ба шарте ҳамин видеои ма масалан лайкша майлш, ҳамин видеои ма 1000 просмотр гирифт. қисми дуюмша мебурам видеора дар бораи чӣ хел кунем ки канали мо сум кор кунад дар вақти инами санксияе ки Америка манисиясара киштагиае. Манисиясара барои Россия киштагиае. Аммо ҳастай роҳош ки сум кор карда мешавад ба канал, ба айрӯи просмотр. Масалан канали ма сум кор мекунам. роҳоша ман шумода дар видеои оянда гап мезанам, ба шарте ки ин видеои ма 1000 просмотр боло шавад. Просмотрош, лайкиш хай 100 меша, 200 меша, муҳим нест. интизор бошед видеои дуюма дар бораи чӣ кор кунӣ ки канали ту айрӯи просмотр сум кор кунад. ҳозир каналҳо ҳастай, масалан агар шахсоне ки видео фуридагиен каналотон 10,000 20,000 просмотр кор кардагиен, ки нигоҳ мекунед ягон сенте кор када ё на кор накарда, ҳатто $1 кор накарда, аммо канали ма дар 300-400 просмотр $6 $7 кор мекунад. секрети ирама шуморо дар видеои оянда мегӯм, интизор бошед. ва дар охир гуфтанем ки шахсоне ки мехоҳем ки каналҳои видеои ма дар шуморо нақл кардам, ино ҳамашон дар як рӯз намешаванд. соату пинкоди ино ҳама вақт мегирад, дар ино меҳнат меравад, заҳмат меравад. агар шумо хали каналҳои тайёр боша, рақамҳои мада занг бизанед, ман шумода каналҳои 1000 подписчика, 6000 подписчика, 10000 подписчика, баъд 38000 подписчика, яъне каналҳои калон-калон ман дорам. монетизация қати, бе монетизация, пин-код до, бе пин-код, чӣ намуд канали шумода дар кор бошава, ман дорам хеле каналҳо. каналҳои ман ай 200 подписчик сар мешавад то 38000 подписчика. кадомида каналҳои хеле дар кор боша, ина рақамода занг бизанед, пешниҳод мекунам, силкоша роид мекунам дар WhatsApp, тамошо кунед, нигоҳ кунед, канал маъқултон боша бигиред, канал маъқултон набоша ҳеҷ гап не. бо видеоро давом метем, дар бораи каналҳо гап мезанем. агар видеои ман ба шумо писанд омада боша, лайка меҷиқем, фикромона менависем ва саволомона метем. то видеои оянда худо нигаҳбон бошад.